агар ҳар яки мо дар рушду таҳкими истиқлолияту ваҳдат ва дигар арзишҳои муқаддаси миллиямон сидқан саҳм гузошта дар атрофи давлати миллие ки баъди садсолаҳо насибамон гаштааст муттаҳид шавем, пас метавон гуфт ки чун миллати воҳид бо асолату фарҳанг ва симои хоси худ миёни давлатҳои мутамаддини ҷаҳон мавқеи сазовор пайдо хоҳем кард. барномаи иттилоотии таҳлилии Тоҷикистон бо фарогирии мавзӯъҳои муҳим ва шарҳу таҳлили васеъ ин лаҳза пешкаши шумо мегардад. ман Умеди Абдураҳим ва нахуст сархати гузоришҳои барнома. анҷоми татбиқи 127 лоиҳа ва раванди амалии 22 лоиҳаи дигар дар ҳаҷми беш аз $520 миллион, баррасии имконоти густариши ҳамкорӣ ва самтҳои нав байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд дар мулоқоти пешвои миллат бо Сума Чакрабарти. иқдоми нави созандаи шаҳрдорӣ ба хотири беҳдошти инфрасохтори роҳу нақлиёт. лоиҳаи иншооти сохтмони роҳи автомобилгард аз дарвозаи ғарбӣ то маҳаллаи чортути пойтахт. тарҳи муштараки Тоҷикистону Ҳиндустон. раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба бунёди он расман асос гузоштанд. шаҳри Душанбе аз нигоҳи меҳмонону сайёҳони хориҷӣ. онҳо пойтахти моро гӯшаи орому осуда, рушдёбанда, шаҳри гулҳо ва фаввораҳои бешумор, дорои боғҳои афсонавӣ дарёфтанд. шаҳри Душанбе пойтахти кишвари шумо табдил ба пойтахти ҷаҳониён ва шаҳри муосири дунё гаштааст. барномаи давлатии мусоидат ба содирот ва воридот ивазкунӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2016-2020 аз 20 номгӯи маҳсулот 14 номгӯи он таъмин гардидааст. кадомҳо? дар мисоли вилояти Хатлон татбиқи беш аз 170 лоиҳаи барномаи рушди иҷтимоии иқтисодии вилояти Хатлон барои солҳои 2016-2020 ҳатто оғоз нагардидааст. сабабу омилҳо: сабаби асосӣ таъмин нагардани дарёфт накардани маблағ барои иҷрои онҳо мебошад. бартарият, афзалият, самараи иқтисодии боғҳои интенсивӣ дар Тоҷикистон нишон дод аз нақша барзиёд аст. омодагӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҷиҳати барои хатгирии аҳолӣ ва фонди манзил. масъулин мегӯянд навгонии технологӣ дар ин кор ҷалб хоҳад шуд. шарҳи муфассали ҳамаи ин ва мавзӯъҳои дигари барнома. вазъи феълӣ ва дурнамои муносибатҳои ҳамкории Тоҷикистон бо Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд ҳафтаи сипара гардида дар ҷараёни мулоқоти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд Сума Чакрабарти ки дар қасри миллат сурат гирифт мавриди баррасӣ қарор дода шуд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо итминон иброз доштанд ки натиҷаи ин мулоқот имконоти густариши ҳамкорӣ ва самтҳои нави онро байни Тоҷикистон ва Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд фароҳам меорад. Сума Чакрабарти ба президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои пешбурди сиёсати бобарори иқтисодӣ, ҷорӣ кардани ислоҳоти муваффақ дар ҳамаи бахшҳо ва рушди бонизоми кишвар баҳои баланд дод. ҷонибҳо зимни мулоқот масъалаи густариши ҳамкорӣ дар самтҳои рушди энергетика ва истифодаи босамари нерӯи барқ, ташаккули инфрасохтори ҳамлу нақл бо мақсади тавсеяи ҳамкории минтақавӣ, дастгирии бахши хусусӣ ва баланд бардоштани фаъолнокии иқтисодии аҳолӣ, рушди боэътимоди бозори молиявии мамлакат, дастгирии соҳибкории истеҳсолӣ, махсусан дар самти коркарди ниҳоии маҳсулоти кишоварзӣ ва дигар бахшҳои афзалиятнокро муҳокима карданд. таъкид гардид ки дар доираи ҳамкории зичу пурсамари ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд дар Тоҷикистон бо маблағи $755 миллион 127 лоиҳаи гуногун татбиқ гардид. дар Ҷумҳурии Тоҷикистон айни замон 22 лоиҳаи сармоягузорӣ тавассути маблағгузории Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд дар ҳаҷми беш аз $520 миллион амалӣ гардида истодааст. дар мулоқот ҳамчунин масъалаи ҳамкорӣ дар самти татбиқи стратегияи миллии рушди Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 афзоиши ҳаҷми маблағгузорӣ ва ҷудо кардани маблағҳои грантӣ мавриди баррасии ҷонибҳо қарор дода шуд.
ادامه برنامه کارهای ساختمانی در نیروگاه برق آبی روغون زیر توجه مخصوص پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جریان دارد. این است که کار در این انشاءات عظیم عصر بی توقف و با سرعت بلند ادامه می‌یابد. بنیادگران این کاخ نور و گرمی با اراده استوار، ننگ و ناموس و شجاعت و مردانگی در میدان گسترده و دامنه‌دار ساختمانی کار را اجرا کرده ایستادند. گزارش خبرنگاران ما از روند کارهای ساختمانی در این انشاءات عظیم گیدر انرژتیکی. در این کارزори ننگ و ناموس کارهای ساختمانی با مرام ادامه داشته ساختمانچیان تمام تلاش خود را به آن روانه نمودند که تا کارهای انجام دادهشان را با صفت بلند و سری وقت اجرا نمایند. عین زمان در ساختمان 16862 نفر کارگران و کارمندان مهندسی و تکنیکی در دو وقته و بستهای کاری شبانه روزی فعالیت میکنند. از صفت خوب کارهای ساختمانی و روحیه بلند بنیادکاران این انشاءات عیان میگردد که دستور و هدایت‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان اوید به استوار و با صفت انجام دادن هر یک عمل سرمشق کاری خود کردند. در هر یک قطعه ساختمانی انشاءات مذکور کارهای ساختمانی با جوش و خروش پیش رفته ایستاده است که ساختمانچیان هم با قوه و متانت خاصه کار را پیش میبرند. کارهای ساختمان و وصلگری در نقب ساختمانی چهارم طبق جدول اجرایش کارها و لایحه‌های پیشنهاد شده ادامه دارند. در درآمدگاه نقب و دیوار حمایوی آن از آغاز ساختمان 15331 متر کوبی بتون خوابانیده شده است. حجم عمومی بتون خوابانیده شده در ماه حساباتی 2086 متر کوبی را تشکیل می‌دهد. کارهای زمینی حفاری و арматурбандии нақби сохтмони чорум идома дошта дар ҳаҷми 166952 метри куби корҳои ҳафорӣ ба иҷро расидааст. ҳаҷми умумии корҳои нақбканӣ бо назардошти нақбҳои дастрасӣ 213282 метри кубиро ташкил медиҳад. корҳои бетонхобонӣ дар даромадгоҳ ва қисмати дохили нақб идома дорад. ҳаҷми моҳонаи бетони хобонидашуда 2916 метри куби ва аз оғози сохтмон 27996 метри кубиро ташкил медиҳад. инчунин корҳои кафшергариву арматурбандӣ, бетонхобонӣ ва корҳои омодагӣ барои хобонидани бетони конструктивӣ идома дошта сохтмончиён ҳам тамоми нерӯву тавоноии худро ба он равона намуданд ки то дар вақти муайян гашта ин корҳоро ба сомон расонанд. сарвари давлат эмомалӣ раҳмон ҳам зимни ҳар боздиди худ дар ин иншооти бузурги аср таъкид менамоянд ки ҳар як бинокори ин иншооти тақдирсоз бояд хуб эҳсос намояд ки нерӯгоҳи роғун барои садсолаҳо пешбинӣ шудааст ва сифати корҳо бояд ба ин ҳадафи воло мутобиқ бошад ва ҳамин аст ки сохтмончони нерӯгоҳи барқи обии роғун дар партави ҳидоятҳои роҳбарияти олии кишвар корҳои сохтмониро шабонарӯзӣ пеш бурда тамоми нерӯву тавоноии худро ба он равона сохтанд ки то орзуву омоли чандинсолаи халқи тоҷикро дар амал татбиқ намоянд. дар баромадгоҳи нақби сохтмони қабати сеюм корҳои заминӣ тибқи лоиҳа аз ҷониби ширкатҳои пудратию ватанию хориҷӣ идома дошта дар ҳаҷми 2,455,504 метри куби иҷро шуданд. корҳои мустаҳкамкунии нишебиҳо ба гузоштани анкерҳои пна ажг фармакунии чоҳҳои дренажӣ ва сементатсияи мустаҳкамкунанда идома дорад. сохтмони иншооти баромадгоҳи нақб идома дошта ҳаҷми умумии бетони хобонидашуда 22553 метри кубиро ташкил медиҳад. маврид ба зикри хос аст ки бунёду барқарорсозии ин иншооти муҳиму стратегӣ барои таъмини зиндагии сазовори наслҳои имрӯзу оянда хизмат мерасонад. он барои рушди иқтисодиёт ва дар маҷмӯъ барои пешрафти тамоми соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат заминаи мусоид фароҳам меорад. инчунин дар нақби ҳавокаши АТ2 низ кор аз ҷониби сохтмончиёни ватанӣ бо ҷӯшу хуруш идома дошта дар ин қитъа корҳои арматурбандӣ бо бетонхобонӣ аз ҷониби ширкати нуроб анҷом дода мешавад ки он ҳам тибқи нақшаи пешбинӣ гардида сари вақт анҷом дода хоҳад шуд. خیلی که شما شاهد حال هستین که در نقد هواکش ات2 فعالیت داریم، کار فعالیت داریم، کارها با صفت بلند به انجام رسانیده ایم. طبق لایحه قرار است که ما همه کارها را در یک وقت معین
ба анҷом мерасонем. Дар туннели ҳавокаш аътедо корҳои бетонхобонӣ, арматурбандӣ бо сифати баланд анҷом расонида истодааст ки ширкати мо дар ин самт бо нерӯи баланд бо як ҳисси ватандорӣ кору фаъолият дорем ва шоҳиди ҳол ҳастем ки бачаҳо ҳамин коргаро бо як нерӯи баланд ҳамин корҳоро ба анҷом расонида истодаастанд. чӣ гунае ки сарвари давлат таъкид медоранд роҳун манбаи нури ҳар як хонадон, гармии қалби ҳар як фарди ватан, сарчашмаи иқболу сарбаландии мардуми тоҷик, кафолати рушди босуботи Тоҷикистон ва нуфузу обрӯи давлати соҳибихтиёри тоҷикон мебошад. бояд тазаккур дод ки корҳои сохтмонӣ дар қисмати поёнии сарбанд бо истифода аз техникаҳои пуриқтидору мутахассисони кордон идома дошта, ин ҷо сохтмончиён тамоми тавоноии худро ба он равона намуданд ки корҳои иҷрогардидаро бо сифати баланд ба анҷом расонанд. чӣ хеле ки шумо да истодед мувофиқи лоиҳаи пешниҳодгарда имрӯз корҳо дар самти сохтмони сарбанди поёнӣ ва такягоҳи поёнии сарбанди асосӣ бо суръат идома ёфта истодаанд. имрӯз аллакай дар ин ду қитъаи кори мо зиёда аз 800 000 куб маводҳои хокиву сангӣ аз қабили шағал замин, ҷинсҳои кӯҳӣ, маводи гилхок ва маводи филтрҳо хобонидем. аллакай сарбанди поёнӣ кору дар ин самт ба интимом расид ва дар сохтмони сарбанд такягоҳи поёнии сарбанди асосӣ корҳо идома ёфта истодаанд. ҳар як қабати хобонидашуда баъди ташхисҳои лабораторӣ ба қабати дигар иҷозат дода мешавад ва ҳар як қабат зери назорати қатъӣ қарор дорад. то зичӣ дар корӣ гирифта нашавад ба қабати дигар иҷозат дода намешавад. ҳамин хел корҳо идома ёфта истодаанд. қобили зикр аст ки корҳои сохтмону васли таҷҳизот дар нерӯгоҳ бо риояи стандартҳои байналмилалӣ, ташхиси ҳамаҷониба аз ҷониби коршиносони баландихтисосу соҳибтаҷриба ва ҷалби ширкатҳои бонуфузи ҷаҳон анҷом дода шуда ва ин кор то анҷоми пурраи иншоот идома пайдо хоҳад кард. сатҳу сифат ва суръати корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун мувофиқи нақшаи пешбинишуда ҷараён дорад ва рағбату дилгармии диловарони Роғунро таваҷҷӯҳи доимии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон афзоиш додааст. моҳи сентябри соли 2018 дар ҳошияи ҷаласаи 73-юми Ассамблеяи Генералии Созмони Милали Муттаҳид ки ҷаласаи вазирони корҳои хориҷии кишварҳои аъзои машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё баргузор гардид, раёсат дар ин машварат аз Чин ба Тоҷикистон гузашт. ҷониби Тоҷикистон дар муколама сулҳи умумӣ ва амният тавассути рушди устуворро ҳамчун мавзӯи раёсати худ интихоб намуд. саммити панҷуми сарони давлатҳо ва ҳукуматҳои кишварҳои аъзои машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё рӯзҳои 14-15 июн дар шаҳри Душанбе бо иштироки роҳбарият ва намояндагони воломақоми зиёда аз 30 давлати ҷаҳон ва ташкилоту созмонҳои минтақавию байналмилалӣ баргузор гардид. дар гузориши навбатӣ вобаста ба сатҳи омодагӣ ба баргузории ҳамоиш дар шаҳри Душанбе тадбирҳои ободонӣ ва анҷоми корҳои бемисл ки ҳусни пойтахтро дар ин рӯзҳо комилан тағйир бахшид шарҳ медиҳем. бо назардошти он ки давоми рӯзҳои баргузории ин чорабинии сатҳи баланд таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ ба шаҳри Душанбе макони асосии баргузории ҳамоиши панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё нигаронида шуда буд, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо такя ба оини қадимаи меҳмоннавозии анъанавии тоҷикона, завқи баланди зебоипарастӣ ва дарки масъулияти беандоза ҷиҳати истиқбол ва гусел намудани меҳмонон дар пойтахт шароити мусоидро фароҳам овард. дар радифи меҳмонони воломақоми иштирокчии машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё инчунин садҳо намояндаи васоити ахбори оммаи хориҷӣ дуру наздик ва сайёҳон аз кишвари офтобии мо ва пойтахти сабзбаҳору гулбасар дидан намуданд. онҳо шаҳри Душанберо гӯшаи орому осуда, рушдёбанда, шаҳри гулҳо ва фаввораҳои бешумор дорои боғҳои афсонавӣ дарёфтанд. таъссуроти онҳо албатта тавассути минбари баланди васоити ахбори омма ба ҷаҳониён расонида шуд ки омили муҳими дар зеҳну дарки ҷаҳониён тасвир бахшидани як миллати фарҳангӣ ва озода аст. гузориши навбатӣ гуфтаҳои моро мукаммал мегардонад.
тоҷикистон ва шаҳри душанбе дар замони ҷаҳонишавӣ рӯзҳои 14 ва 15 моҳи июни соли равон дар шаҳри душанбе пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон бори нахуст дар таърихи соҳибистиқлолии мамлакат саммити машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар осиё баргузор гардид ки ин чорабинӣ дар таърихи таҳким ва такомули машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар осиё саҳифаи наверо боз намуд ва бори дигар шаҳри душанбе ҳамчун шаҳри ҷасорату ҷавонмардӣ ва таҳкимбахши иттиҳоду бародарӣ ба сарони кишварҳо ва ҳукуматҳо муаррифӣ гардид. ҷумҳурии тоҷикистон ва мавқеи устувору равшани он дар таъмини суботи сиёсӣ, ҳамдигарфаҳмӣ, таҳкими садоқату боварӣ ва рушди ҳамкориҳои бардавом бо кишварҳо ва созмонҳои минтақавӣ ва ҷаҳонӣ дар ҳоли такомул ва пешрафт аст. машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар осиё анҷумани байни давлатӣ ва созмони минтақавӣ аст ки соли 1992 бо дастгирии созмони милали муттаҳид таъсис ёфтааст. баррасии масоили амният ва ҳамкорӣ дар қитъаи осиё ва саҳмгузорӣ дар ҷараёни ҷаҳонии мубориза бо терроризму экстремизм, қочоқи маводи мухаддир ва ҷинояткории фаромиллӣ, баррасии масъалаҳои экологӣ ва ҳифзи муҳити зист аз ҳадафҳои асосии ин ҳамоиш ба шумор меравад. дар шароити феълии сайёра 90% қитъаи осиё зери нуфузи машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар осиё қарор дошта 70% маводи озуқаворӣ дар бозори ҷаҳон аз ҷониби ин кишварҳо истеҳсол мегардад ва ҳоло дар ин қитъаи бузурги осиё беш аз 4 миллиард аҳолии сайёраи замин зиндагӣ мекунанд ва баргузории саммити панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар осиё дар шаҳри душанбе ва масъалагузориву иқдомҳои нав ба нав дар меҳвари ин машварат бо мушоракати сарварони сиёсии кишварҳои қитъаи осиё ин пеш аз ҳама муаррифии мавқею нуфузи тоҷикистон ҳамчун давлати фаъолу ташаббускор ва шаҳри душанбе ҳамчун шаҳри сулҳу осоиш ва маркази баргузории бузургтарин чорабиниҳои сиёсиву иҷтимоӣ ва иқтисодиву инсонӣ дар роҳи ҳалли масъалаҳои ҳалталаби ҷаҳони муосир ва асри ҷаҳонишавӣ ба 4 миллиард сокинони қитъаи осиё ва фаротар аз он аст. коршиносону таҳлилгарони минтақа пешниҳодҳои илмиву мантиқии ин чорабиниро дар роҳи ҳифозат ва рушди кишварҳои осиё амри зарурӣ ва иқдоми саривақтӣ номиданд. саммити панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар осиё ки баргузор гардид таърихитарин ва бесобиқатарин ҳамоиши сатҳи минтақавию ҷаҳонӣ дар замони соҳибистиқлолии тоҷикистон ба шумор рафта дар кори он сарони давлатҳову ҳукуматҳо ва роҳбарони ташкилоту созмонҳои бонуфузи олам иштироки фаъол намуда ҳар яке дидгоҳ ва ҷойгоҳи кишвари худро оид ба талошҳои башардӯстонии тоҷикистон дар меҳвари ин ҳамоиш ва мавқеи давлати худро дар татбиқи ормонҳои ин машварат баён доштанд. баргузории саммити панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар осиёро чеҳраҳои сиёсӣ ва роҳбарони кишварҳои минтақа ва дунё саҳифаи наве дар таърихи ин машварат дониста ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистонро дар роҳи танзиму баргузории он таҳсину офарин хонданд. вақте ки дар бораи тоҷикистон сухан мегӯям 10 сол аз ин қабл пеши назар меояд. ин маротибаи чаҳорум аст ки ман ба ҷумҳурии тоҷикистон сафар намудам. давоми ин солҳо ман ба хулоса омадам ки ин кишвар ба марҳалаи рушду пешрафти устувор ворид шудааст. барномаҳои зиёди рушд барои таҳкими зербиноии тоҷикистон ба назар мерасад. масалан шаҳри душанбе пойтахти кишвари шумо табдил ба пойтахти ҷаҳониён ва шаҳри муосири дунё гаштааст. шаҳри душанбе имрӯзҳо яке аз маконҳои асосии баргузории чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ гарда истодааст. ин боз такон медиҳад ба рушди сайёҳии кишвар, ҷалби бештари сайёҳон ва ободу зебо гардидани пойтахти азизи кишварамон. тавре ки маълум аст соли ҷорӣ яке аз чорабиниҳои сатҳи байналмилалие ки дар шаҳри душанбе баргузор гардид ин
саммити машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё буд, ки намояндагони сатҳи баланд дар ин чорабинӣ иштирок намуданд ва зиёда аз 650 хабарнигорони васоити ахбори оммаи ҷаҳонӣ шаҳри Душанберо дар тамоми ҷаҳон тарғибу ташвиқ намуданд. тоҷикистон ҳамчун узви комилиҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳонӣ имрӯз дар арсаи байналмилалӣ мақому манзилати худро пайдо кардааст ва ин аст ки ташаббусҳои тоҷикистон дар сатҳи байналмилалӣ қабул мешаванд ва аз тарафи кишварҳои дунё пазируфта мешаванд. дар баробари ин мо шоҳиди он ҳастем ки дар чанд соли охир дар тоҷикистон якчанд чорабиниҳои муҳими сатҳи байналмилалӣ доир шуданд ки кишвари мо тавонист ки онҳоро дар сатҳи зарурӣ доир намояд. дар самти муносибатҳои хориҷӣ имрӯз кишвари азизамон тоҷикистони беиштиҳосо макони баргузории беҳтарин чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ гардидааст ва дар асл дар ин рӯзҳои баргузорӣ аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе тамоми тадбирҳои муҳим рӯи кор омаданд ва боиси ифтихорам аст ки аз ҷониби шаҳрдорӣ баъри дар сатҳи баланди ташкилӣ ва ғояви сиёсӣ баргузор гардидани саммити мазкур тамоми тадбирҳо рӯи кор омаданд. воқеан ҳам таҳсину офарини чеҳраҳои сиёсии ҷаҳон дар мавриди бо сатҳи баланди ташкилӣ баргузор намудани саммити машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё дар шаҳри Душанбе талошҳои тарихӣ буда, он қадами бузург дар роҳи табдил додани Душанбе ба қатори шаҳрҳои бонуфузу машҳури ҷаҳон дар замони ҷаҳонишавӣ аст. давоми ин ҳафта раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба корҳои бунёдӣ лоиҳаи иншооти сохтмони роҳи автомобилгард аз дарвозаи ғарбӣ то маҳаллаи Чортути пойтахт ки тарҳи муштараки Тоҷикистону Ҳиндустон маҳсуб меёбад, асос гузоштанд. ин лоиҳа сохтмони роҳи автомобилгардро дар масофаи 9,2 километр бо паҳноии 40 метр фаро гирифта аз 8 хати ҳаракат дар ду самт, пиёдароҳҳо, як адад пул дар болои канали Калони Ҳисор ва дигар инфрасохтори зарурӣ иборат мебошад. ҳамчунин дар ҳамин замина бунёди чандин бинои истиқоматии баландошона дар назар дошта шудааст. биноҳои истиқоматии сохташаванда на камтар аз 12 ошёна буда дар идомаи ташаббусу иқдомҳои созандаи шаҳрдорӣ ки таи 2 соли охир боиси ба куллӣ дигаргун шудани симои пойтахт гардидааст, бунёди инфрасохтори зарурӣ ба монанди майдончаҳои бозии кӯдакон, боғчаҳои бачагона, мактаб, дармонгоҳҳо, таваққуфгоҳ ва шабакаи обу корес ба нақша гирифта шуданд. дар воқеъ дар асоси иҷрои дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва тадбирҳои пайгиронаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, пойтахти мамлакат рӯз то рӯз ободу зебо гардида, бо бунёди иншооти гуногун таъинот инфрасохтори шаҳр такмил меёбад. раванди ободкориҳои 7 рӯзи охир дар пойтахт ва дастовардҳо дар гузориши хабарнигорони мо. раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ 4 июли соли равон ба корҳои бунёдии лоиҳаи иншооти сохтмони роҳи автомобилгард аз дарвозаи ғарбӣ то маҳаллаи Чортути пойтахт ки тарҳи муштараки Тоҷикистону Ҳиндустон маҳсуб меёбад, асос гузоштанд. лоиҳаи мазкур сохтмони роҳи автомобилгардро бо дарозии 9,2 километр ва паҳноии 40 метр иборат аз 8 хати ҳаракат дар ду самт, пиёдароҳҳо, як адад пул дар болои канали Калони Ҳисор ва як гузаргоҳи роҳи оҳан, 2 адад гардишҳои нақлиётӣ, чароғакҳои роҳнамо дар 2 қилъа, аломатҳои бехатарии роҳ, хати кабудизор, шинонидани дарахту бутаҳои ороишию сӯяафкан дар бар мегирад. раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Ҳиндустон дар ҷумҳурии Тоҷикистон Сомнат Гош бо гузоштани санги асос ба оғози расмии сохтмони ин қитъаи роҳ заминагузорӣ карданд. роҳи автомобилгард аз дарвозаи ғарбӣ то маҳаллаи Чортути пойтахт тӯл кашида бо маблағи 46,5 миллион доллари Штатҳои Муттаҳидаи Амрика сохта мешавад. иншооти мазкур дар доираи ҳамкориҳои судманд миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Ҳиндустон аз ҳисоби маблағҳои грантии давлати Ҳиндустон бунёд мегардад. раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ таваҷҷӯҳи масъулини дахлдори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва дигар ниҳодҳои марбутаро ҷиҳати саривақт ва бо сифати баланд мутобиқ ба меъёрҳои стандарти байналмилалии роҳсозӣ анҷом додани корҳои омодагӣ ва сохтмонӣ ҷалб намуданд.
ҳамчунин раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ бо лоиҳаҳои иншооти нав аз қабили биноҳои баландошонаи истиқоматӣ, маъмурӣ, таълимӣ ва марказҳои муосири савдои хизматрасонӣ ки дар ҳудуди шаҳри душанбе бунёд мешаванд шинос гардида, ҷиҳати мутобиқ ба стандартҳои меъморӣ сохтани он ба масъулин сохторҳои дахлдори пойтахт ва ширкатҳои сохтмонию лоиҳакашӣ супоришҳои мушаххас доданд. ضمن معرفی طرح انشاءات بنیادشونده به رئیس شهر دوشنبه اطلاع داده شد که کنسپسیای معماری و شهرسازی کوچه صدرالدین عینی از برش کوچه دوستی خلقها تا میدان غلبه در دایره نقشه گنرالی شهر دوشنبه تهیه گردیده در دوام 2 سال بناهای بلند آشیانه استقامتی و معماری در 2 شفت راه اساسی با رعایت صنعت بلند معماری ملی و معاصر ساخته میشوند. بناهای استقامتی ساخته شونده نه کمتر از 12 آشیانه بوده در ادامه تشبث و اقدامهای سازنده شهرداری که طی 2 سال اخیر باعث به کلی دیگرگون شدن سیمای پایتخت گردیده است، بنیاد انفراستراکچور ضروری به مانند میدانچه‌های بازی کودکان، باغچه‌های بچگانه، مکتب، درمانگاه‌ها، توقفگاه و شبکه‌های آب و کاریز به نقشه گرفته شدند. همچنین در همین کوچه بناهای نوی معماری ساخته می‌شوند. طبق دورنما ساختمان بناهای مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 15 کالج صنعتی به نام احمد باباخلف و کالج خریوگرافی به نام ملکه صابرова در نظر است. اقدام مذکور در فراهم آوردن شرایط از این هم بهتری کار و زندگی برای ساکنان مهم ارزیابی گردیده ساختمان تمام انشاءات در مهلت معین شده با صفت بلند و رعایت تمام طلبات معماری شهرسازی به انجام رسانیده می‌شوند. جهت وسیع نمودن راه‌ها، چراغان‌کنی کوچه، بناهای بلندآشیانه استقامتی و معماری و کبودیزارکنی محیط اطراف، اینچنین به نوبت گرفتن اینفراستراکچور ضروری از قبیل خط‌های آب و کاریز، برق و گرم‌دهی، نظام مؤثر پرتو و پرتایی، واسطه‌های خدمت‌رسانی داخل بناها نیز سفارش‌های مشخص داده شد. همزمان با اشتراک رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی رونمایی لایحه‌های مهمانخانه‌های نوبنیاد شونده حدود شهر دوشنبه برگزار گردید. ضمن معرفی طرح انشاءات بنیاد شونده به رئیس شهر دوشنبه اطلاع داده شد که در دوام 2 سال ساختمان 9 مهمانخانه زمانوی با 630 حجره برای قبول بیش از 1000 نفر در یک وقت پیش بینی شده است. از جمله جمعیت دارای مسئولیت محدود رشد آسیا ساختمان مهمانخانه دیپلمات را در زمینه بنا و انشاءات فرسوده در کوچه باختری ناحیه اسماعیلی سامانی، جمعیت دارای مسئولیت محدود الیترای سرویس بنای بسیار فونکسیونالی بسیار آشیانه از جمله مهمانخانه 5 ستاره دار در کوچه عینی ناحیه شاهمنصور، جمعیت دارای مسئولیت محدود سبستان 2018 مهمانخانه زمانوی گراند رودکی تور را در خیابان رودکی ناحیه اسماعیلی سامانی، همچنین دیگر شرکت‌های وطنی در پایتخت جمهوری طی 2 سال مهمانخانه‌های معاصر حاضر زمان را با صفت بلند و دیزاین ملی بنیاد خواهند کرد. همه مهمانخانه‌هایی که لایحه‌های آنها رونمایی گردید با اینابت طلبات بین‌المللی صاحب با درجه 4 و 5 ستاره دار ساخته می‌شوند. مهمانخانه‌های بنیاد شونده بلند آشیانه بوده از اتاق‌های استاندارد، لیوکس، نیمه لیوکس و آپارتمنت عبارت می‌باشند و با اینفراستراکچور ضروری از قبیل مرکزهای سودا و خدمت‌رسانی، طربخانه، حوض شناوری، مجلسگاه، مرکزهای ورزشی و دلخوشی، طبی، حمام، سینما، توقفگاه‌های زیرزمینی مجهز می‌باشند. باعث تذکر است که در اساس دستور هدایت‌های بی‌واسطه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و اقدام‌های سازنده رئیس شهر دوشنبه رستم امامعلی طی سال‌های آخر سیمای پایتخت مملکت شهر دوشنبه به کلی دیگرگون شده در نتیجه زحمت اهلانه و وطن‌دوستانه ساکنان و صاحبکاران باننگ و ناموسی آن بخشیده به 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان عمل‌های آبادانی و سازندگی وسعت تازه کسب نمودند. طور اطلاع داده شد تا تجلیل این جشن تاریخی در شهر دوشنبه زیاده از 3500 انشاءات تعیناتی گوناگون ساخته به استفاده داده می شود. از 20 نامگوی محصولات صادراتی در برنامه دولتی مساعدت به صادرات و واردات عوض‌کنی در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2016-2020 14 نامگوی آن معدن‌های تازه کرده شده، نیروی برق، میوه خشک، متاح‌های پختگین، محصولات جوراب بافی، قالین بافی، کلابه پختگی، شربت میوه سبزوات و سیمنت تامین گردیده است. طبق اطلاع کارشناسان محصولات صادراتی کشور را اساساً میوه سبزوات تشکیل داده بیشتر به فدراسیون روسیه، جمهوری قزاقستان، قرقیزستان، افغانستان و دیگر دولت‌ها صادرات گردیده است. تنها در 5 ماه سال 2019 از جمهوری به مقدار 56999 تن محصولات کشاورزی صادرات کرده شده است. معلومات بیشتر در گزارش منوچهر سلیمان.
дар ҷумҳурӣ дар доираи ҳадафҳои стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 барномаи давлатии мусоидат ба содирот ва воридот ивазкунӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2016-2020 амалӣ мегардад. татбиқи барнома имконият медиҳад ки низомномаи савдо ва сармоягузорӣ ба талаботи умумии ҷаҳонӣ мутобиқ гардида рушди содироти кишвар ба таври назаррас афзоиш ёбад ва вобастагии бозори истеъмолии кишвар аз молу маҳсулоти воридотӣ камтар гардад. дар доираи амалишавии барнома то имрӯз аз ҷониби вазорату идораҳои дахлдор корҳои асосии пешбинишудаи омодагӣ иҷро шуданд. дастгирии молистеҳсолкунандагон ва дар заминаи андоз аз арзиши иловашуда ва боҷи гумрукӣ озод гардидани воридоти техника, таҷҳизот ва қисмҳои эҳтиётӣ барои эҳтиёҷоти истеҳсолии зарурӣ имкон фароҳам овард ки ҳиссаи маҳсулоти худӣ дар маҷмӯъ маҳсулоти дохилӣ бештар гардад. таҷҳизот ва мавод барои соҳаи паррандапарварӣ аз 21 феврали соли 2018 ба кодекси гумрук ва кодекси андоз тағйири иловаҳо ҷиҳати озод намудан аз пардохти гумрукӣ ворид гардид ва аз он рӯз то имрӯз корхонаҳои паррандапарварӣ воридоти маводи лавозимотро ба рӯи рушди соҳаи паррандапарварӣ анҷом дода истоданд ва бояд қайд намоям ки маблағи пардохтҳои гумрукӣ озод гардида дар соли 2018 аз ҷониби корхонаҳои мазкур ки анҷом дода шудааст 38.9 миллион сомониро дар бар мегирад ва ин нишондиҳанда аллакай дар 5 моҳи соли 2019 маблағи 35.5 миллион сомониро ташкил намудааст. ин аз он гувоҳ медиҳад ки ин соҳа рушд карда истодааст, фаъолияти худро устувор гардонидааст, зеро маблағи озод кардашудаи 5 моҳи соли 2019 аллакай ба маблағи озод кардашудаи соли 2018 баробар гардидааст. бо истифода аз технологияҳои муосир барои истеҳсоли якчанд номгӯи маҳсулоти нави саноатии воридоти ивазкунанда имконияти фароҳам омад. соҳаи кишоварзӣ низ яке аз самтҳои афзалиятноки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта манбаи асосии таъминоти корхонаҳо бо ашёи хом мебошад. шароити табиӣ ва таҷрибаи пешқадами кишоварзон дар самти парвариш ва истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ натиҷаи мусоидро фароҳам овард. бинобар мусоид омадани обу ҳавои имсола кишоварзони ҷумҳурӣ тавонистанд маҳсулоти кишоварзиро бештар истеҳсол намуда дар баробари таъмини бозори дохилӣ бо меваву сабзавот иқтидори содироти кишварро бештар намудааст. тибқи маълумоти омурӣ дар 5 моҳи соли 2019 аз ҷумҳурӣ ба миқдори 56999 тонна маҳсулоти кишоварзӣ ба хориҷи кишвар содирот карда шудааст. дар 5 моҳи соли 2019 тибқи маълумотҳои дастрасгарда аз ҷумҳурӣ ба миқдори 56999 тонна маҳсулоти кишоварзӣ содирот карда шудааст. сабзавот ба миқдори 43134 тонна, аз ҷумла пиёз ба миқдори 42018 тонна, сабзӣ, шалғам ва лаблабу ба миқдори 34 тонна, бодринг 12 тонна, помидор 35 тонна ва дигар сабзавотҳо 575 тонна содирот карда шудааст. меваҷоти содиротшуда ҳамагӣ 5486 тоннаро ташкил дода, ангур 581 тонна, меваи субтропикӣ 15 тонна, зардолу дар шакли тару тоза ба миқдори 2897 тонна ва дигар меваҷот аз қабили себ, нок ва ғайра ба миқдори 1993 тонна рост меояд. инчунин полезӣ, тарбуз, харбуза 42 тонна, меваи хушк 8211 тонна ва дигар намуди маҳсулотҳо аз қабили нахуд, лубё, наск ва ғайра ба миқдори 126 тонна содирот гардааст. маҳсулоти содирот гарда асосан ба Федератсияи Россия, ҷумҳурии Қазоқистон, ҷумҳурии Қирғизистон, ҷумҳурии Исломии Афғонистон ва ғайра содирот карда шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта ҳамагӣ 21281 тонна маҳсулот зиёд содирот гардидааст ки аз он пиёз 19515 тонна, ангур 200 тонна, зардолу 1097 тонна, полезӣ 30 тонна ва дигар меваҷот ба миқдори 439 тонна зиёд мебошад. солҳои қаблӣ содироти кишвар асосан аз алюмен,
нахи пахта ва сабзавоту мева ташкил меёфт, ҳоло дар сохтори содирот ҳисси маъдан, симент, қувваи барқ, маҳсулоти тайёри пахтагӣ, шоҳӣ, пӯсти коркардшуда, металлҳои сайёҳӣ ва маҳсулоти дигар низ афзоиш ёфтааст. Аз 20 номгӯи маҳсулоти содиротӣ дар барномаи пешбинигардидаи рушди 14 номгӯи он маъданҳои тозакардашуда, нерӯи барқ, меваи хушк, матоъҳои пахтагин, маҳсулоти ҷуроббофӣ, қолинбофӣ, шарбати меваю сабзавот ва симент таъмин гардид, суръати рушди иқтидори мамлакат пайваста меафзояд. Бо дастгирии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати рушди бемайлони соҳаи саноат ва коркарди ашёи хоми маҳаллӣ дар мамлакат даҳо корхонаҳои бузурги истеҳсолӣ бунёд ёфтанд, ки дар таъмини аҳолӣ бо ҷойҳои нави корӣ асос гузошта иқтидори содирот бештар ва ба рушди иқтисодиёт таъсири мусбат расонидааст. Манучери Сулаймон, Фирӯзи Мусо барои барномаи иттилоотию таҳлилии Тоҷикистон. طبق برنامه رشد اجتماعی و اقتصادی ولایت ختلان برای سالهای 2016-2020 میبایست در اکثر شهر و نواحی ولایت جهت رشد تمام ساحه‌های خوجگی خلق و به این وسیله تامین شرایط ارزنده کار و روزگار ساکنان 279 لایحه دولتی با دریافت سرچشمه‌های مختلف مبلغ‌گذاری تطبیق کرده شود. اما با گذشت 3 سال شروع از سال 2016 تا این جانب نتیجه ها چندان قانع کننده نبوده. گمان می رود که در یک سال باقی مانده این برنامه مهم به طور لازمه انجام پذیرد. طبق این برنامه در اکثر شهر و ناحیه‌های ولایت باید شروع از بنیاد و از نو برقرار کنی کارخانه‌های استحصالی و خدمترسانی، بهتر نمودن اینفراساختار ساحه‌های اجتماعی، خصوصا معارف و تندرستی، فرهنگ و تا به فراهم آوردن شرایط مساعد کار و زندگی به اهالی با جلب سرمایه داخلی و خارجی تدبیرها عملی کرده میشد. طبق تحلیل ها روند تطبیق این هدف های سازنده در اکثر مناطق ولایت ختلان خیلی سست به راه مانده شده وابسته به 170 لایحه عموما کار آغاز نگردیده است. با تاکید کارشناسان برای تطبیق عملی این لایحه های سرمایه گذاری متخصصان ساحه کارشان را درست درک نمی کنند. از این لحاظ راهبریت شهر و ناحیه ها و معاونان ساحوی منبع های مبلغ گذاری نیافته در این سمت موفق نمی گردند. مسلم است که روی کار آمدن این یا آن برنامه و یا لایحه به خاطر بهبود بخشیدن به سطح زندگی اهالی می باشد. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ضمن سفر نوبتی کاری به ولایت ختلان در این مورد اظهار نگرانی نموده برای اندیشیدن چاره‌های ضروری به مسئولین دستور سپارش‌های مشخص دادند. خبرنگاران ما خدایداد رجب و اسکندر سعید از ولایت ختلان در این خصوص گزارش آماده کردند. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таи солҳои охир бо ғанӣ гардонидани буҷа ва ҷалби сармоягузории мустақим баҳри рушди кишвар чораҷӯӣ карда баробари маблағҳои дохилӣ ҳамзамон бо ҷалби сармояи хориҷӣ лоиҳаҳои гуногуни давлатиро дар ҳама шаҳру навоҳии мамлакат амалӣ менамоянд. барномаи рушди иҷтимоии иқтисодии вилояти хатлон барои солҳои 2016-2020 яке аз ҳуҷҷатҳои асосии татбиқи ҳадафҳои бунёдкорона ба ҳисоб рафта 279 лоиҳаро дар бар мегирад ва маблағи умумии он аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ наздики 11 миллиард сомониро ташкил медиҳад. раванди бо суръати ҷаҳони муосир талаб менамояд ки мо ҳамқадами замон бошему барои таъмини шароитҳои зарурӣ талош намоем, вале тибқи таҳлилҳо на дар ҳамаи лоиҳаҳои амалишаванда корҳо ба таври даркорӣ ба роҳ монда шудааст. аз ҳисоби таъмин нагардидани лоиҳаҳои алоҳидаи барнома рушди иҷтимоии иқтисодии вилоят дар сатҳи اون پیشنهادها پیشبینی‌هایی که ما داشتیم در سطح ضروری تامین نگردید. ضمن ملاقات با فعالان ولایت در ناحیه دنغره سرور دولت محترم امامعلی رحمان مسئله تطبیق برنامه رشد اقتصادی و اجتماعی ولایت ختلان برای سالهای 2016-2020 را نتیجه گیری نموده استفاده ذخیره و امکانیت‌ها را جهت تامین نمودن رشد ساحه‌های افضلیتناک، دستگیری صاحبکاری، جلب هرچی بیشتر سرمایه داخلی و خارجی، زیاد کردن کارکرد محصولات کشاورزی و افزون دادن حجم صادرات آن، تأسیس کارخانه‌های استحصالی و مهیا کردن جای‌های نو کاری را ضرور
шумурданд. таъкид гардида буд ки аз рӯи таҳлилҳо бо вуҷуди дастовардҳои солҳои охир вилоят ва шаҳру ноҳияҳои он имконият ва иқтидорҳои худро то ба имрӯз ба таври пурра истифода накарданд. дар доираи барномаи миёнамуҳлати рушди иҷтимоиву иқтисодии вилояти Хатлон амалӣ намудани 279 лоиҳа пешбинӣ шудааст, вале то ба имрӯз дар 172 лоиҳа иҷрои корҳо таъмин нагардидааст. сабаби асосии таъмин нагардидани лоиҳае ки дар боло ман номбар кардам дарёфт накардани маблағ барои иҷрои онҳо мебошад. бояд қайд намуд ки қисмати зиёди лоиҳое ки дар барномаи рушди иҷтимоии иқтисодии вилояти Хатлон барои солҳои 2016-2020 пешбинӣ шудааст, аслан аз ҳисоби маблағҳои вазорати идораҳои дахлдори ҷумҳурӣ, ҷалби сармояи хориҷӣ ва бевосита маблағҳои бюҷети маҳаллӣ, инчунин маблағҳое ки аз тарафи соҳибкорони маҳаллӣ пешбинӣ шуданд равона гарда истоданд. бинобар ин сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вазорату идораҳо ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва шаҳру ноҳияҳоро вазифадор карданд ки барои дарёфти сарчашмаҳои маблағгузории бандҳои иҷронагаридаи барномаҳои рушди иҷтимоиву иқтисодии шаҳру ноҳияҳо тадбирҳои зарурӣ андешида оид ба иҷрои онҳо то охири соли 2019 ба ҳукумати мамлакат ҳисоботи муфассал пешниҳод намоянд. ба маълумоти раёсати кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии вилояти Хатлон, айни ҳол дар ҳудуди вилоят 32 адад лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ амалӣ гардида истодааст ки маблағи умумии аз худ шуда 452,6 миллион доллари иёлоти муттаҳидаи амрикоро ташкил карда ба ҳамаи соҳаҳои хоҷагии халқи вилоят равона гардидааст. лоиҳаҳои давлатии сармоягузорӣ ба ҳамаи соҳаҳои хоҷагии халқи вилоят равона гардида, бештари он ба соҳаи маориф 12.4%, обу ирригатсия 14.3%, нақлиёт 43.2%, энергетика 28.5%, тандурустӣ 4.2% ва кишоварзӣ 5.8% равона гардидааст. дар баробари лоиҳаҳои давлатии сармоягузорӣ дар вилоят ҷалби сармояи мустақим низ карда мешавад ва имрӯз тибқи ҳисоботҳои оморӣ маблағи ҷалби сармояи хориҷӣ ба вилоят 1,6 миллиард доллари амрикоиро ташкил медиҳад ки 1,4 миллиард доллари он сармояи мустақими хориҷиро ташкил медиҳад. афсус ки барнома азбаски дар сатҳи маҳал таздиқ карда мешаванд, иҷрои онҳо низ ба зиммаи худи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ё ноҳия гузошта шудааст. бинобар ин дар ин ҳолат аз ҳисоби маблағҳои мутамарказ, яъне вазорати идораҳо маблағ пешбинӣ намешавад ва ба ҳамин хотир ҳозир мо ҳамон лоиҳае ки умуман аз рӯи пешбинии мо ки байни 2-3 соли пешомад онҳо таъмин карда мешаванд, аслан мо ҳамон лоиҳаро минбаъд ҳангоми таҳияи барнома ба барнома дохил мекунем. шураи соли 2016 то инҷониб натиҷаҳо чандон қонеъкунанда набуда, гумон меравад ки дар як соли боқимонда ин барномаи муҳим ба таври лозима анҷом пазирад. тибқи ин дастурамали корӣ ки он дар аксари шаҳру ноҳияҳо қабул гардидааст, шуруъ аз бунёду аз навбарқароркунии корхонаҳои истеҳсолию хизматрасонӣ ва ба ин васила таъсиси ҷойҳои нави корӣ, беҳтар намудани инфраструктураи соҳаҳои иҷтимоӣ хусусан маорифу тандурустӣ, фарҳанг ва фароҳам овардани шароити мусоиди кору зиндагӣ ба аҳолӣ бо ҷалби сармояи дохиливу хориҷӣ тадбирҳои амалӣ андешида мешуд. вале бо вуҷуди иҷро нагардидани нишондиҳандаҳои барнома мутаассифона мушкилоти дигаре пайдо шуданд ки ҳолатро аз ин ҳам мураккабтар сохтааст. тибқи иттилоъ давоми соли ҷорӣ дар шаҳру навоҳии вилояти Хатлон 512 корхонаи саноатӣ аз фаъолият боз мондааст ки дар натиҷа 6000 нафар сокин ҷои кории хешро аз даст доданд. дар шаҳру ноҳияҳои Мир Саид Алии Ҳамадонӣ 39 корхона, Қубодиён 10, Ёвон 10, Дӯстӣ 8, Левакан 8 ва ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ 8 корхона тамоман фаъолият накарданд ки ба буҷети вилоят хисороти зиёд расидааст. ҳамчунин зикр карда шуд ки дар ноҳияи Вахш 92 корхона, Дӯстӣ 83, Ҷайҳун 86, Шаҳритӯз 56 ва ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ 85 корхона ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатиро кам карданд. 21 корхонаи дӯзандагии вилоят бошад нақшаи истеҳсолро танҳо 10% иҷро кардаасту халос. корхонаҳои дӯзандагии шаҳри Норак, Навоҳӣ, Восеъ ва Фархор солҳои зиёд аст ки умуман фаъолият надоранд. ин нишондиҳандаҳои
диҳандаҳо худ гувоҳанд ки масъулин ба ҷои татбиқи амалии лоиҳаҳо ки дар заминаи онҳо мебоист корхонаҳои истеҳсолӣ ва коркарди маҳсулоти ватанӣ бунёд гардида ҷойҳои нави корӣ таъсис дода мешуданд, аммо вазъ акси ҳол буда боиси бекормонии шумораи зиёди сокинон гардидааст. Худододи Раҷаб, Искандари Саид, вилояти Хатлон, барои барномаи иттилоотиву таҳлилии Тоҷикистон. идомаи барнома бо пайгирӣ аз мавзӯи кишоварзӣ. афзудани самаранокии иқтисодии боғпарварӣ бевосита аз истифодаи технологияи нав вобастагии калон дорад. 10 солаи охир дар бисёр давлатҳои тараққӣ кардаи дунё технологияи бунёди боғҳои интенсивӣ ба роҳ монда шудааст ки хоҷагидорон аз ин ҳисоб ба натиҷаҳои назаррас ноил гардиданд. солҳои охир ин технология ба ҷумҳурии мо низ ворид гардид ки самараи худро дода истодааст. мувофиқи барномаи рушди соҳаи боғу токпарварӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2016-2020 то соли 2018 500 гектар боғи интенсивӣ бунёд карда шудааст. Инам дар ҳолест ки мувофиқи нақша бояд то соли 2020 503 гектар чунин боғҳо дар Тоҷикистон бунёд карда мешуд. бо чунин суръат татбиқ шудани барномаи мазкур аз он шаҳодат медиҳад ки то соли 2020 майдони боғҳои интенсивӣ ба маротиб зиёд хоҳанд шуд. бартарият, афзалият, самараи иқтисодии боғҳои интенсивӣ ва ояндабинии он дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар таҳияи ҳамкорамон Ҳикматулло Назарзода. дар масоҳати 1 гектар ҷойгир намудани аз 1,5 то 3,5 ҳазор бехни ҳол нахустин бартарияти боғҳои интенсивӣ буда имконият медиҳад ки аз ин масоҳат аз 300 то 700 центнер ҳосил ба даст оварда шавад. ҳосилнокии боғҳои интенсивӣ 8-10 маротиба нисбат ба боғҳои дар ҷумҳурӣ мавҷуд буда баланд буда усули обёрии қатрагӣ имконият медиҳад ки оби полезӣ сарфакорона истифода бурда шавад. тибқи маълумоти оморӣ дар ҷумҳурӣ то соли 2018 зиёда аз 500 гектар боғҳои интенсивӣ бунёд шудаанд. минбаъд низ ба нақша гирифта шудааст ки майдони ин гуна боғҳо зиёд карда шавад. имрӯз дар Тоҷикистон зиёда аз 500 гектар боғҳои интенсивӣ аст ки дар он ҷо ҳастанд себ, нок, шафтолу, олу, гелос, чормағз, писта бунёд карда мешавад ки мувофиқи барномаи нави рушди соҳаи боғпарварӣ ки бо tashabbusi бевоситаи пешвои миллатҳо қабул карда шуданд барои солҳои 2016-2020 бояд 502 гектар боғҳои нав то солҳои 20 охири 20 бунёд карда шаванд. фикр мекунам ки дар солҳои оянда аллакай зиёда аз 1000 гектар боғҳои интенсивӣ бунёд карда мешавад ки дар оянда ин 1000 гектар ҳосили 10,000 гектарро медиҳад ки ҳам аз ҷиҳати сифат фарқ мекунад, ҳам аз ҷиҳати истифодабарии технологияи муосир фарқ мекунад, ҳам аз ҷиҳати ҳосилнокиашон хело банд. потенсиал ҳосилнокии имрӯзии боғҳое ки интенсивӣ ҳастанд 5-6 сола то 7 сола ҳастанд 10-12 тонна аст. аллакай ҳозир гирифта шуданд. лекин потенсиали онҳо, потенсиали максималии онҳо то 50-60 тонна аст. яъне имконияти ҳоло боз 3-4 маротиба зиёд кардани ҳосилнокии боғҳои интенсивӣ дар шароити Тоҷикистон имконпазир аст. афзоиши аҳолӣ талаботи рӯзафзуни бозор, кам будани замини корамиёбӣ, тағйирёбии иқлими сайёра олимону мутахассисони соҳаро водор менамояд ки рушди соҳаи боғу токпарвариро пурмаҳсул ба роҳ монанд. ҳалли ин масъала на бо роҳи зиёд намудани майдони боғу токзор, балки бо роҳи бунёди боғҳои замонавӣ бо истифода аз технологияи нави пешрафта бояд амалӣ гардонида шавад. бо ин мақсад дар асоси барномаи давлатии рушди соҳаи боғу токпарварӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2016-2020 масоҳати боғҳои интенсивӣ зиёд карда мешаванд. аз рӯи нуқтаи назари оморӣ гирем қариб ки мо 200,000 гектар аллакай боғҳо вуҷуд дорем. агар мо дар ҳолати 10 тоннагӣ, яъне 10 тоннагӣ 100 центнери аз як дарахт гирем, агар аллакай мо 2 миллион тонна истеъмол мекунем. агар аз рӯи 5 тоннагӣ 2000 тонна гирем, агар аз рӯи як гирем, агар аллакай мо яъне потенсиали Тоҷикистон аз 1-1,5 миллион то 2 миллион тонна аст ки имконият ҳаст ки дар оянда ҳамин корро дар солҳои наздик ба роҳ монад. дурнамои бунёди боғҳои интенсивӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2016-2020 2016 56 гектар, 2017 83 гектар, 2018 104 гектар, 2019 106 гектар, 2020 153 гектар. бо талаботи замон оҳиста оҳиста ба технологияи нави парвариши дарахтҳои мевадиҳандӣ аз нуқтаи назари инноватсионӣ, яъне навгонӣ ба роҳ монем, мо ҳам аз ҷиҳати сифат ҳам аз ҷиҳати ҳосилнокӣ меваро
استحصال میوه را درست برهم میمانیم، هم برای تامین میوه با بازارهای داخلی و هم برای امکانیت صادراتی کشور به خارج کشور زیاد میکردد، چون که صفت خوب میکردد، هم حاصلنوکی زیاد میکردد. این علاقه برای هر دو این رویه‌ای که ما پیشنهاد میکنیم، هم به خارج کشور هم برای بازار داخل، امکانات ها فراهم میگردد. افضلیت باغ‌های طریق اینتنسیوی بنیاد گردیده در استفاده نهال‌های قطپس میباشد که برای گزاراندن کارهای اگری تکنیکی و جمع‌آوری حاصل موافق بوده، خراجات را برای جمع‌آوری حاصل کم و صفت میوه را بهتر مینماید. در برابر این ثمره‌ناکی باغ‌های اینتنسیوی بلند بوده، خصوصیت بروقت به حاصل بندی شروع نمودن را دارا میباشد. مهنت دستی برای شکل دادن و سرباری نمودن آسان است. حکومت جمهوری تاجیکستان در سمت استفاده اقتدارهای انرژتیکی مملکت که برای تطبیق این هدف امکانیت‌های زیاد موجودند، تدبیرهای ضروری را عملی می‌نماید. مورد ذکر است که استفاده اقتدارهای بزرگ گیدروانرژتیکی تاجیکستان برای تأمین نمودن کشورهای منطقه با نیروی برق یکی از اساسهای رشد اقتصادی سبز می‌تواند به کم گردیدن پرتوهای گاز کربن به اتمسفر مساعدتی جدی نماید. در برابر این استفاده مقصدناک و ثمره‌ناک برق نیز از جمله چاره‌های مؤثر در سمت تأمین کامل با برق میباشد. در سمت گذشتن به نظام نوی پرداخت حق برق استفاده شده نیز در تاجیکستان قدم‌های استوار گذاشته شده. در همه 64 شبکه‌های برقی منطقوی، شهری و ناحیوی زیرتابع شرکت برق تاجیک نظام بیلینگی مؤثر از طرف شرکت‌های وطنی طرح‌ریزی شده است. سربیناز سهراب در این باره مفصل گزارش تهیه نموده است. رشد соҳаи энергетика яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат ба ҳисоб рафта. дар солҳои охир вазъи ин соҳаи афзалиятнок тадриҷан беҳтар гардидааст ва дар натиҷаи ин дастгириҳо соли 2018 дар тоҷикистон 19,7 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ истеҳсол карда шудааст. дар натиҷаи амалӣ гардидани нақшаи чорабиниҳо оид ба кам кардани талафоти нерӯи барқ дар давоми солҳои 2014-2018 сатҳи талафоти нерӯи барқ аз 17,3% дар соли 2014 то ба 15,5% дар соли 2018 коҳиш ёфта. дар ин давра ҳаҷми фоиданокии нерӯи барқ дар бозори дохилӣ зиёд гардид ва ҷамъоварии маблағ аз 1 миллиарду 4 миллион сомонии соли 2014 дар соли 2018 ду маротиба зиёд ва ба 2 миллиарду 79 миллион сомонӣ баробар шуд. таҳкими истиқлолияти энергетикӣ аз бунёди нерӯгоҳҳои хурду бузурги барқӣ, баланд бардоштани иқтидори энергетикӣ, сарфакорона истифода намудани барқ вобастагии калон дорад. пардохти саривақтии ҳаққи барқи истифодашуда низ дар ин самт ниҳоят муҳим мебошад. имрӯз ҳадафи асосӣ дар мамлакат таъмини аҳолӣ бо нерӯи барқ аз ҷумла роҳи сарфакорона истифода намудани захираҳои обию энергетикӣ, дар ҳолати хуб нигоҳ доштани иқтидорҳои истеҳсолӣ ва паст кардани талафоти нерӯи барқ ба ҳисоб меравад. мувофиқи оморҳо дар 10 соли охир иқтидори истеҳсолии низоми энергетикии мамлакат дар ҳаҷми 1520 мегаватт зиёд карда шудааст ва беш аз 1300 километр хатҳои интиқоли барқи баландшиддат сохта ба истифода дода шуданд. дар 6 моҳи соли 2019 истеҳсоли энергияи барқ зиёда аз 10 миллиард киловатт-соат расонида шуд, ки нисбати ҳамин давраи солгузашта зиёда аз 385 миллион киловатт-соат зиёд мебошад. сол аз сол ҷамъовари маврад дар системаи энергии кишвар беҳтар шудааст. сабаби зиёд шудани ҷамъовари маврад он аст, ки яъне ин ворид намудани технологияи нав, яъне ширкати соҳамии холдинги барқи тоҷик дар асоси нақши чорабиниҳое ки ҳамасола нисбати кам ҷиҳати беҳтар намудани маблағ ва кам намудани талафоти он дар секторҳо яъне ба нақша гирифта мешавад, яъне бевосита нисбати ҳамин дуруст ба ҳисоб гирифтани энергияи барқ, яъне баланд бардоштани савияи дониши кормандон, мо нисбати ҷобаҷогузари кадрҳо, яъне баланд бардоштани савияи дониши назоратчиёни барқ, яъне ворид намуди технологияи нав чораҳои зарури андешида истодем ва ҳамин натиҷа ҳамин буд, ки яъне сол аз сол яъне ҷамъоварии маблағ беҳтар шуда истодааст.
ҳукумати мамлакат дар баробари бунёди нерӯгоҳҳои барқии обии нав ба масъалаи барқарор намудани иқтидорҳои мавҷуда таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд, зеро дар ҳолати таҷдид накардани як қатор нерӯгоҳҳо ки солҳои тӯлонӣ фаъолият карда истодаанд, самаранокии истеҳсолии онҳо коҳиш меёбад. бинобар ин ҳоло таҷдиди нерӯгоҳҳои барқии обии Сарбанд, Қайроқум ва марҳалаи якуми таҷдиди нерӯгоҳи барқии обии Норак идома дорад. баъди таҷдиди пурра тавоноии ин се нерӯгоҳ нисбат ба ҳаҷми воқеаи имрӯзаи онҳо дар маҷмӯъ 840 мегаватт афзоиш меёбад. барои боз ҳам устувор гардонидани низоми энергетикии мамлакат тадбирҳо дар самти татбиқи лоиҳаи минтақавии Касаҳазор низ идома дорад. дар баробари ин ҳукумати мамлакат ҷиҳати ислоҳоти идоракунии соҳа, яъне таҳияи низоми нави ҳисоби хароҷоти истеҳсолу интиқол ва тақсимоти нерӯи барқ ва бо истифода аз низоми электронӣ ҷорӣ намудани механизми муосири ба ҳисобгирӣ ва ҷамъоварии маблағи нерӯи барқи истифодашуда тадбирҳои зарурӣ амалӣ менамояд. дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии мамлакат Вазорати энергетика ва захираҳои об якҷоя бо ширкати барқи тоҷик вазифадор карда шуданд ки ҷиҳати кам кардани талафоти нерӯи барқ чораҳои қатъӣ андешанд. вобаста ба ин аллакай нақша чорабиниҳои мушаххас таҳия гардида, дар ин самт то имрӯз 85 трансформатори тавоноии шиддати аввалияшон 35, 110, 220 киловатт ва 157 трансформатори тавоноии 6 ба 10 киловатт дар реҷаи камборӣ қарор дошта хомӯш карда шудаанд. ба ҳамин монанд садҳо километр ноқилҳои сербор ва хатҳои ҳавоӣ 0-4-10 киловатт ба ноқилҳои буришашон калонтар иваз карда шуданд. дар баробари ин истгоҳҳои трансформаторӣ низ таҷдиду навсозӣ шуда, трансформаторҳои фарсудашуда ба трансформаторҳои наву пуриқтидор иваз мешаванд. таъкид кардан ба маврид аст ки истифодаи иқтидорҳои бузурги гидроэнергетикии Тоҷикистон дар баробари таъмини эҳтиёҷот бо нерӯи барқӣ аз лиҳози экологӣ тоза асоси рушди иқтисодиёти сабз ва тадбирҳои кам кардани партовҳои гази карбон ба атмосфера низ ба ҳисоб меравад. ҳоло Тоҷикистон тибқи арзёбии созмонҳои байналмилалӣ доир ба ислоҳоти нерӯи барқ аз лиҳози экологӣ тоза дар ҷаҳон яке аз ҷойҳои намоёнро ишғол менамояд. ногуфта намонад ки бо мақсади бароҳ мондани ҳисоби дурусти нерӯи барқ дар нимсолаи аввали соли 2019 ба миқдори 13055 адад ҳисобгиракҳои барқии муштариён аз дохили ҳавлиҳо ва 2691 адад аз дохили манзилҳои истиқоматии биноҳои баландошона ба ҷои намоён бароварда шудаанд. маблағи ҳисобидашудаи энергияи барқ дар 6 моҳи соли равон 1 миллиарду 424,7 миллион сомонӣ буда, нисбати ҳамин давраи соли гузашта ба маблағи 194,6 миллион сомонӣ зиёд гардид. нақшаи ҷамъоварии маблағи энергияи барқи истифодашуда умуман ба андозаи 90,1% ва аз ҳисоби аҳолӣ бошад 91,2% иҷро гардид. ҷамъоварии маблағ аз ҳисоби аҳолӣ 527,4 миллион сомонӣ нисбати соли гузашта ба маблағи 113,7 миллион сомонӣ зиёд гардидааст. дар самти гузаштан ба низоми нави пардохти барқи истифодашуда низ дар Тоҷикистон қадамҳои устувор гузошта шуда, дар ҳамаи 64 шабакаҳои барқии минтақавӣ, шаҳрӣ ва ноҳияҳои зертобеи ширкати барқи тоҷик низоми билингии муосир аз тарафи ширкатҳои ватанӣ таҳризӣ шудааст. системаи билингӣ системаи автоматикунии ҳисобот буда аз соли 2011 то ин ҷониб зиёда аз 63 шабакаҳои барқӣ ба ин система гузашта истоданд. ҳангоми гузаштан ба ин системаи билингӣ мо метавонем тамоми ҳисоботҳо ва маълумотҳоро ба тариқи шаффоф ба тариқи онлайн дастрас намоем. дар сурати ба пуррагӣ ба ин системаи билингӣ гузаштан мо метавонем ки ҷамъоварии маблағ ва инчунин талафоти нерӯи барқро кам намоем. 42 шабакаҳои барқӣ ба пуррагӣ таъмин шуданд. қисми дигари шабакаҳо дар корбарӣ рафта истодааст. кори системаи билингии экспресс клиент дар 24 шабакаи барқӣ ва таҷбилинг дар 39 шабакаи барқӣ ба пуррагӣ таҳризӣ шуда, ҳамаи истифодабарандагон ба барномаҳои мазкур ворид карда шуда, бахши ҳисоббаробаркунӣ аз ба ҳисобгирии китобӣ ба системаҳои билингӣ ба роҳ монда шуда истодааст. Сармина Суҳроб, Бобуалӣ Тағозода барои барномаи иттилоотии таҳлилии Тоҷикистон. соли 2020 дар ҷумҳурии Тоҷикистон маъракаи муҳими сатҳи давлатӣ барои хатгирии аҳолӣ ва фонди манзил доир мегардад. барои дар амал санҷидани лоиҳаҳои қоидаҳои ташкилӣ ва методологӣ барномаҳо ҷараёни коркарди технологӣ барои хатгирии аҳолӣ ва фонди манзил моҳи октябри соли 2018 дар ҳудуди маҳаллаҳои 64 91 шаҳри Душанбе ва шаҳри Нораки вилояти Хатлон барои хатгирии санҷишии аҳолӣ гузаронида шуда буд.
айни ҳол дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат омодагӣ ба ин маъракаи муҳим барои хатгирии аҳолӣ ва фонди манзилӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2020 идома дорад. дар соли 2020 ҷумҳурии Тоҷикистон дар қатори дигар кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил маъракаи муҳим барои хатгирии аҳолӣ ва фонди манзилро доир менамояд. барои дар сатҳи баланд доир гардидани ин чорабинӣ масъулон ва мутахассисони агентии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои санҷишӣ ва омодагиро дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи барои хатгирии аҳолӣ ва фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тайёрӣ ва гузарондани барои хатгирии аҳолӣ ва фонди манзили ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ менамояд. дар давоми солҳои соҳибистиқлолии кишвар ин чорабинӣ ду маротиба гузаронда шуд. яъне қаблан соли 2000 гузаронда шуд ва бори дуюм бошад соли 2010 гузаронда шуд. аслан муайян намудани вазъи воқеӣ агар аз нигоҳи шумораи аҳолӣ, таъминоти он ба манзил, вазъи бекорӣ, дигар масоил ва тӯли 10 соли минбаъда аллакай ин ҳамчун як нишондоди заминавӣ ё базавӣ ҳисоб мехӯрад барои 10 соли минбаъд. аз рӯи ин ҳамаи нақшаҳои стратегӣ, барномаҳои соҳавӣ таҳризӣ мешавад дар ҳамин замина. яъне як мавқеи ки дар лаҳзаи гузарондани барои хатгирии аҳолӣ мо дар кадом сатҳ қарор дорем ва бояд ба кадом сатҳ бирасем аллакай пешгӯӣ карда мешавад, аллакай дурнамо таҳия карда мешавад ва албатта ин натиҷаҳои чорабинӣ ҳамчун як нақши калидӣ доранд. дар ин маърака сокинони ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳрвандони хориҷӣ ва нафарони бешаҳрвандӣ ки дар замони баргузории барои хатгирии аҳолӣ дар Тоҷикистон муваққатан зиндагӣ мекунанд ва ё шаҳрвандоне ки муваққатан берун аз ҷумҳурӣ ҳастанд иштирок менамоянд. ҷумҳурии Тоҷикистон аз нигоҳи синну соли аҳолӣ яке аз ҷумҳуриҳои ҷавон дар қаламрави иттиҳоди давлатҳои мустақил ҳисоб мешавад ва дар навбати худ ҳисоби миёнаи рушди солонаи аҳолӣ 2,1-2,2% аст. яъне ҳамасола аҳолии ҷумҳурӣ бо ҳамин суръат афзоиш ёфта истодааст ва албатта ин ба зиёд шудани зичии аҳолӣ оварда мерасонад. муайян намудани шумораи мушаххаси аҳолӣ пеш аз ҳама ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати таҳияи нақшаҳои стратегии рушд нақши калидӣ дорад. яъне аз нигоҳи шумораи аҳолӣ аллакай муайян кардан мумкин аст ки дар сатҳи кадом шаҳру ноҳияи ҷумҳурӣ чӣ қадар ҷои нишасти хонандагон лозим аст ё ин ки муассисаҳои томактабӣ, беморхона, муассисаҳои таъминоти маишӣ ва дигар масъулот. як сол қабл барои дар амал санҷидани лоиҳаҳои қоидаҳои ташкилӣ ва методологии барномаҳо, ҷараёни коркарди технологии барои хатгирии аҳолӣ ва фонди манзил дар ҳудуди маҳаллаҳои 64-91 шаҳри Душанбе ва шаҳри Нораки вилояти Хатлон барои хатгирии санҷишии аҳолӣ гузаронида шуд. дар оянда аз рӯи нақша кадом корҳо дар назар аст? мақсад аз гузарондани барои хатгирии санҷишии аҳолӣ дар минтақаҳои номбаршуда ин яъне муайян намудани ҳолати барномаи барои хатгирии аҳолӣ ки оё ба ҳамаи саволҳо ҷавобҳои мусбӣ гирифта мешавад, оё он барномаи коркарде ки дар оянда барои гузарондани барои хатгирии аҳолӣ омода карда мешавад ба талабот ҷавобгӯ оё ҳисобчӣ ё корманди муваққатие ки мо ба кор ҷалб мекунем аз уҳдаи дар муҳлати муайян ба қайд гирифтан барои хат гирифтани ҳамон меъёри сарборӣ, яъне чанд нафар аҳолӣ 380 нафар дар маҳаллаҳои деҳот ва 650 нафар дар маҳаллаҳои шаҳрӣ оё аз уҳдаи ҳамин мебарояд ва дигар маводҳои коркард яъне маълумотҳои бароришии ҷамъбастӣ оё ҳаминҳо мутобиқат мекунад ё ки намешавад. натиҷаҳо аз барои хатгирии санҷишии аҳолӣ ба мо имкон дод ки имрӯз мо барномаи асосии барои хатгирии аҳолӣ ва фонди манзилро омода карда истодем.
асри 21 асри технология аст. коршиносон ҳангоми ба рӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзил аз технологияҳои иттилоотӣ самаранок истифода мебаранд. дар ҷараёни ба рӯйхатгирии аҳолӣ ва фонди манзили ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2020 технологияи муосир истифода ва беш аз 35 000 ба рӯйхатгиранда ҷалб хоҳанд шуд. дар барӯйхатгирии аҳолӣ соли 2018 ки барӯйхатгирии санҷишӣ буд, давраи тайёрӣ ба барӯйхатгирии асосӣ буд, мо се усули гузарондани барӯйхатгирии аҳолиро истифода бурдем. Усули якум ин усули анъанавӣ буд. Усули дуюм усули бо роҳи пурсиш бо истифода аз планшет ва усули сеюме аст ки замонавӣ аст, дар бисёр давлатҳои ҷаҳон истифода бурда мешавад, интернет пурсиш буд. Бартари планшет дар он аст ки вақт дар ҳолате ки ҳисобчӣ ба ҳар як хонавода ворид мешавад ва маълумотҳои барӯйхатгирии ҳар як шахсро ворид мекунад, он маълумотҳо тариқи онлайн ба шабакаи худи агентӣ, яъне ба сомонаи агентӣ ба хазина ворид шуда ҷамъоварӣ карда мешаванд. Ва дигар бартари он аст ки барои гузарондани барӯйхатгирии аҳолӣ на варақа ва на ручка ва дигар маводҳое ки вобаста ба усули анъанавӣ ҳастанд зарурат пайдо нест. ва дар ин раванд агенти омор тасмим гирифтааст ки дар барӯйхатгирии асосие ки соли 2020 гузаронда мешавад, дар маҳалҳои шаҳрӣ ин усулро истифода баранд. мо бояд қайд намоем ки ҳар як планшете ки дар барӯйхатгирии аҳолӣ соли 2020 истифода бурда мешаванд, онҳо бо интернет пайваст мешаванд ва дар даврае ки ҳисобчӣ пурсишро оғоз мекунад, метавонад аз ҳамин барномаҳо истифода бурда, дар ҳолате ки ҳаррӯза меъёри сарборие ки он ба онҷо мерасонад, тариқи интернет он маълумотое ки ҷамъоварӣ кард дар давоми як рӯз фиристода ба хазинаи худи маъзани маълумотҳои агентӣ ворид мешавад. дар доираи омодагӣ ба ин маърака то имрӯз корҳои ба тартибдарории номҳои деҳаҳо, кӯчаҳо, гузаргоҳҳо, хиёбонҳо аз тарафи мақомоти дахлдори шаҳру ноҳияҳо анҷом дода шудааст. яке аз ҳадафҳои асосии ба рӯйхатгирии аҳолӣ ин дастрас намудани маълумот дар бораи аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, таҳияи дурнамои давлатӣ, стратегияҳо ва барномаҳои рушди иҷтимоиву иқтисодии ҷумҳурӣ, пешгӯии шумораи аҳолӣ, истифодаи захираҳои меҳнатӣ ва гузарониндани тадқиқотҳои илмӣ мебошад. зоиршоҳи тағоимурод, Алишер Негматов барои барномаи таҳлилию иттилоотии Тоҷикистон. ин охирин гузориш буд барои барномаи ин ҳафтаи иттилоотӣ таҳлилии ҷамъбастии Тоҷикистон. рӯзҳои ҳафтаи нав барои шумо хушбо барор бошад. то дидор.